Ассалому алайкум, бародарои ҷон, ҳама каса созен, хубен, саломатитон хубе? Пешаи ҳама Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо боша ва аҳлу оилатон, муҳтоҷи номардотон накунад. Бародарои ҷон, чӣ хеле ки мебинед, яъне курс дина, яъне ки 29-уми май 1000 рубл 136 сомон буд, ҳозир бошад 1 сомонӣ, яъне ки поён шуд, яъне 135 сомон шуд. Дар ҳама банкҳои Тоҷикистон 1000 рубл 135 сомон шуд. Алифбонк, Спитаменбонк, Бонки Эсхата, Бонки Миллии Тоҷикистон, аввалин бонки молиявии хурд, Ҳумо, Казкоммербонк, Коммерсбонк, Ориёнбонк, Душанбе Сити ва дар ҳамаш 1000 рубл, бародарои ҷон, 135 сомон шуд. Илтимос, якдонаги лайка бичиқед ва дар канал подписаться.